ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. мо бошад оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. топови ҷангори вазни сабуки UFC Ҷастин Гэтжи гуфт ки барои чӣ дар муҳорибаҳояш гуштини худро истифода намебарад, дар ҳоле ки баъзаи ӯ аз аввал гуштин буд ва ӯ малакаҳои хуби гуштинӣ дорад. ин кори ман аст ва ман ин корро барои пул мекунам. агар ки ман дар вақти муҳориба гуштин истифода барам, пас он миқдор пуле ки онҳо ба ман ҳозир медиҳанд ягон вақт намедоданд. ман муҳорибаҳои хеле калон доштам ва бисёри ин муҳорибаҳо бо шарофати стили ҷангии ман буд. аз ҳамин сабаб ман аз ягон чиз пушаймон нестам, гуфтааст Гэтжи. хотиррасон мекунам ки баъзаи ҷангии Ҷастин Гэтжи гуштин аст ва ӯ аз аввал гуштингир буд, аммо дар давоми карьераи худ ӯ гуштини худро пуррагӣ ба зарбазанӣ иваз кард ки акнун дигар гуштини худро тамоман истифода намебарад. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес оиди муҳорибаи Макс Холлоуэй ва Ислам Махачев фикрашро баён кард. ҳамаи гап дар нақшаи ҷанг аст. Ҷастин Гэтжи зидди Холлоуэй гуштини худро истифода набурд. ана Ислам бошад тамоми 5 раунд дар стойка бо Холлоуэй намеҷангад. ӯ Максро ба замин меафтонад ва дар он ҷо бо ӯ кор мекунад. аз ҳамин сабаб Макс Холлоуэй дар замин қувваи зиёди худро сарф мекунад. Холлоуэй аз гуштин ҳимояи на он қадар хуб дорад. ман дар ӯ хатари калон барои Ислам намебинам. ҳадdiақал то он вақте ки Макс исбот накунад ки ман хато мекунам, гуфтааст Мендес. хотиррасон мекунам ки Макс Холлоуэй баъди шикаст додани Ҷастин Гэтжи ба ду чемпиони UFC Ислам Махачев чемпиони вазни сабук ва Илия Топурия чемпиони вазни ним сабук визов дода буд. ҷангори бебохти вазни ним сабук UFC Лерон Мёрфи баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Эдсон Барбоза эълон карда гуфт ки чемпион мешавад. ман барои мурдан баромадам, барои ҷанги ҳақиқӣ. ман дар меҳмонхона ҳамаи чизҳои худро ҷамъ кардам ва намедонистам ки ба хона бармегардам ё не. ана бо чӣ гуна фикрҳо ман ба ин муҳориба баромадам. ман роҳи хеле душвор доштам. ман меҳнати зиёд кардам, ба боло баромадам ва ҳозир барои камарбанд рафта истодаам. ман легенда Эдсон Барбозаро шикаст додам ки ду ғалабаи пайдарҳам дошт. ин тақдири ман аст. ман бояд ки дар ин ҷо бошам ва ман чемпион мешам. дафъаи дигар ба ман ҷангвар аз топ 10 диҳед. ман барои ин чиз тайёрам, гуфтааст Мёрфи. хотиррасон мекунам ки шаби гузашта дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night Лерон Мёрфи дар муҳорибаи хеле дурахшон зидди Эдсон Барбоза бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард ва дар стойка ин гуна Эдсон Барбозаро пеш ягон кас шикаст додагӣ набуд. муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описанияи ҳамин навор. ана оиди худи Барбоза бошад, пас пеш аз ин муҳориба ӯ дар рейтинги вазни ним сабук дар ҷои 12-ум қарор дошт ва акнун ӯ дар рейтинг ба поён меравад ва акнун муҳорибаи ӯ зидди варзигари тоҷик Мухаммад Наимов боз ҳам вокеияттар мегардад. агар ки Наимов дар муҳорибаи дар пеш истодаи худ ғалаба ба даст биёрад, чӣ гуное ки медонед Мухаммад Наимов чанд маротиба эълон карда буд ки зидди Барбоза ҷангидан мехоҳад ва акнун имкониятҳои Муҳаммад барои чунин муҳориба хеле зиёдтар мешавад. агар ки ӯ Мелсик Багдасарянро дар муҳорибаи навбатии худ шикаст диҳад. худи шумо дӯстон муҳорибаи Мухаммад Наимов ва Эдсон Барбозаро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.